дар толори бузурги Кумитаи давлатии идораи замин ва геодезии ҷумҳурии Тоҷикистон рӯзи 15 апрели соли 2022 ҷашни 70-солагии табиби ҳушманду мӯътабари сатҳи ҷаҳонӣ розноманигор ва шоир Мулло Ҳузур Тоҳирӣ бо шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил гардид. Албатта кори босамар якумаш ки ман 50 та китоб нависондам, 17 та дору ихтироъ кардам, истеҳсолот ба мондам, дар ноҳияи айни осоишгоҳ сохтам барои солимгардонии ҷомеа. 160 конгрессҳои байнихалқӣ ба иштирок кардам. Албатта соли 2003 мо ассотсиатсияи тибби халқӣ таъсис додем ва соли 2004 бо дастгирии намояндагони Маҷлиси миллӣ якум қонуне ки аз Маҷлиси миллӣ ба Маҷлиси намояндагон фуромад, қонун дар бораи тибби халқӣ аз тарафи президент ба имзо расид ва мо дар тӯли ин сол 5 съезди табибҳои халқӣ ва 7 конгрессҳои байнахалқӣ гузарондем ва аз он ҷумла дар ҳудуди қариб 200 саҳифа материалҳои конгресс чоп кардем, китобҳо додем, китобхонаҳо ки одамо ҳамин чиза фаромӯш накунанд, ёд кунанд ва аз он ҷумла 31 китобо ман китобхонаи Ленини Россия споридага ҳастанд. 60% дороҳое ки фарматсевтӣ ҳаст гирифта шудагӣ аз гиёҳҳо, минералҳо ва 40% ва чизҳои химикӣ ҳастанд. Агар мардум ҳар чӣ қадар саводнокиш баланд шавад, табиат хити наздик бошад, кам бемор мешавад, умри дароз мебинад. Ҳама чиза бояд мо дар табиат ҷӯем. Табиат гуфта як чиз ба ёдам омад, шумо як вақто ров гуфтани як гиёҳ дошед. Ҳамаи хусусиятҳои табобатӣ ҳами гиёҳ дорад. Ров яъне мо роба мегӯем дар забони русӣ ферула, асафетида забони лотуни қатӣ. Аз ин ман дору ихтироъ кардам ки дар Россия истеҳсолоташ мондам. бевосита хусусияти зидди саратонӣ дорад, зидди гиҷҷаронӣ, ҷавон кардани организм ва қариб тамоми бемориҳои гепатиту, простатиту чизҳо истифода мешавад. Табобати мо дар ягон Тоҷикистон дар ягон ҷо нест. Умуман мо табиӣ дармонӣ мекунем, тамоми гиёҳҳо истифода мебарем, хӯроки якум мо аз гиёҳҳо ҳаст ва тамоми дору не мо дору истифода намекунем, не ки физиотерапия методҳо истифода мебарем, ҳатто ҳафзи шиноварӣ дорем, обозӣ мекунанд дар он ҷо. Хош лоиқаҳои шифобахш ҳаст истифода мекунанд. Ба ҳар рӯз мо кӯҳҳо мебарем маршрут, пиёда хеле зиёд мегарданд, дарахтҳои меомӯзонем, гиёҳҳои меомӯзонем барои чӣ тавр истифода кардан дар кор. зеби ин нишаст пеш аз ҳама он чеҳраҳое буданд ки аксари мо онҳоро шинохтаву бо онҳо ифтихор варзидаем. меҳмонони зиёде аз доираҳои мухталифи ҷомеа он ҷо ҳузур доштанд. дӯстону пайвандон ва ҳамдиҳагону ҳамтаборони доктор Тоҳирӣ, намояндагони ташкилотҳои байналмилалӣ, ходимони давлативу ҷамъиятӣ, шоирону соҳибқаламони кишвар, омӯзгорону донишҷӯёни макотиби олӣ ва дигарон ин нишастро зеб бахшида буданд. бо суханони нобу ҷаззоб садри маҷлиси бошукӯҳи ин маҳфили адабӣ, шоири халқии Тоҷикистон устод Аскар Ҳаким доктор Мулло Ҳузур Тоҳириро ба санаи мубораки умри бобаракот, роҳи тай кардаи ин марди фидоӣ миллатро муборакбод намуда, оид ба кору фаъолияти ин чеҳраи саршинохта чанде сухани ба арзишу сазовориро иброз намуд. Садри аъзам пас аз он суханро ба доктор Тоҳирӣ дод. ин шахсияти саршинохта аз қадршиносиву таваҷҷӯҳи хоса доштани меҳмонон оид ба соҳибҷашну касбу кори ӯ изҳори миннатдорӣ намуда, якояки меҳмононро хайрамақдам гуфт. пас аз тамошои филме аз кору рӯзгори табиби саршиноси тоҷик доктор Тоҳирӣ, садри аъзам суханро ба Домулло, шахсияти шинохтаи ҷумҳурии узви иттифоқи байналмилалии нависандагону табибон дар Тоҷикистон Ҳоҷӣ Исмоил Пир Муҳаммадзода вогузор намуд. ном бурда бо як ҳиссиёти баланди шеърфаҳмиву шеърдонӣ оид ба паҳлӯҳои гуногун ҷанбаи рӯзгори ин фарзанди бароманд сухан гуфта таъкид намуданд. хуршед сифат басо ҷаҳонгир шавед, садсола шаведу пас аз он пир шавед. ҳофизи халқии Тоҷикистон Афзалшо Шодиев бо ҳазлу шуқиҳояш ва бо таронаҳои дилнишинаш рӯҳи ҳозиринро болида гардонид. کردم همه مشکلاتی که تیراحت بیرون جسم یه خیلی هر مکروهیت هر بند کشاده شد مگر بندی
ҳамзамон дар маҳфили мулозуҳур тоҳирӣ ки аз рӯи барнома омода шуда буд, намояндагони донишмандони соҳаи тиб, пайвандону ҳамсабақони овони донишҷӯӣ набирагон бо як муҳаббату самимияти хоса соҳиб ҷашнро таҳният гуфта ба эшон барори кору рӯзгори бегазан орзу намуданд.